ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ма, ирӯз душанбе. Ана душанбе яъне рӯзи пулгирӣ. Биширо мегӯям па хушаш мо сешанбе мегеку. Ман намедонам чӣ мешава ки бояд ки мо сешанбе пул гирем, не ки Корея як рӯз пеш Россия да перечислят мекуна. Уже саҳар душанбе мехази ки степо маҳкам шудиян оилко я ҳафта ината гирифти. Ина и ҳафта ма 10,000 кор кардам. И беғарзи премияоя дӯстои азиз. Вақте звания бромади да атоми ҳам премия мегири, ҳам оилик мегири. Нигоҳ куне инами оилики намқа кор кардаги ма мегумтон чанд вақта. Ина нигоҳ куне дар рӯи экран ай 10 июл то 8 августа 100 чанд ҳазор мо кор кардагим. Дар хона нишаста, ягон чи нафрухта, одаморо фиреб накарда, кори қонунӣ анам қадар фоида дора. И қариб $1000 духтарако. Дар шароити Тоҷикистон, Москва, дилхоҳ куҷое боша $1000 барои зани хонашин пули кам нест. Барои ами касоне ки мехоҳеда ширкати атоми ки молҳои босифат дора, марҳамат регистратсия шуданда, анами рақамода бинависе, и группаи моа мо шумода ҳама кора пурра мефаҳмонем. салому алейкум, дӯстони азиз. Нағзен созен ҳама каса саҳар қати хестам. Динанги видео да иззати нафси хейтро задай. Хейтро беҳад гизала шидиян. Як гала комментария навистиян ки туи хеле гуфти, ту туда-сюда. Ма ягон чи баҷоӣ нагуфтам, духтаро. Ма реально чи гуфтам ки конкуренсия рафтестай, мо кор кардистем, ҳама кор кардистем, касе муваффақ шуда беҳтарин. Не ки иё я намуд асаби шидиян ки 8 китоб комментария навистиян. Комментариҳо хай удалид шидан, духтаро. Ана чи гуфтаниём барои ҳама одамое ки 8 китоб комментария нависте ки эътиқоди мо аз шумо гашт, мо шумода эътиқод доштем. Охо эътиқоди шумо мода чӣ дар кунад? Ҳар кас барои худаш зиндагӣ мекунад. Эътиқод да Худо насиб кунад. Ягон тат мара уважат накунӣ, нағз набинӣ, ҳичи шумо мода дар кор нест. Навистеам ки короче ту ким кира гуфти, ту чира гуфти. Ма одамора бугум номошо намегирам. Ма ягон кас наметарсам. Ма гуфтум ки конкуренсия рафтестай, мо сахт кор кардистем, мо конкуренсия сахт дорем, мо бояд ки 100% сахт кор кунем ки хеле конкурента. Бо ма гуфтум вряд ли мо бигзарем хеле конкурента. Ана неки ваё фантазиёро бо чимчи бофтиян шаву намечим, чиву намеким, киву. Охо мара ҳама одамора фора номошо намегирам. Неки ма шуморо гуфтум ки зиёд одамое ки ман мешиносам дар фабелаги шиносои ман. Мисол ман ора ягон бадбинӣ надорам, ягон чӣ надорам. И бозор ай гуфтестам, бозор. Мо да яс бозорем дар ряди ҳамово. Фаҳмиде? Барои ми шумо ягон майда ай пеши худтон выводои 4-8 накунед. Дальше комментариҳо бисёр будагдаи фортаи видео. Дальше нависем ки ту короче даже номол надошти ки банди. Хайрят ки аз сандуқат номол басти. Охо ман номол намебандам. Аввалина шумо бифаҳмед ки ман румол пасаяна намебандам. Барои мин ман румол надоштам. Хеле ки шумо мегӯед. Ана вақте ки михали айда вақте ки одам уже надонад чӣ хеле атака куна, баъд чизои шахсӣ да бирастар румоли ма да иё даже интерес начида. Хулоса мегӯм ки динанги видео сахта ҳамин хейтро да иззати нафсшон расида ки то дараҷае ки румоло дигара нависиян. Хай набояд бор дигар гуфтесам ба румол намебандам, хейтиро успокойтеся шавед. Барои мин ман қадари румоли бисёр надорам. Ана вақте ки одамо намедонанд ай чӣ баҳона куваван уже дар сразу саршид румол кирда туда-сюда. Ана майли ма бидонам ки ё ягон коргарои бақувватан, не новичоко ҳам нестанд, старичокое ки пеш нарафтагиан. Намедонам бо чӣ ба мисол дамои хеле претензия мекунанд. Бо короче нависиян ки ай ту уже чашмот ожан дора. Конечно, ма 42 солаям. Фаҳмиден? И ҳоли бо эффекти видео ки ма хаштофтестай кожаи ма. Фаҳмиден? Барои ҳамин мо чизоро пинҳон намедорем. Ма духтари 18 сола нестам, шумода ки ожан надошта бошад дора. куҷо дора анами чашмон дора, ин хеле ми чиз ки чӣ дорум. Барои ҳамин ин чизои пӯшида нест. Хейтро шумо ин чизоро нав ихтиро накарде, ягон навигарӣ нагуфте барои подписчикои ма, барои ки реални мара мебинанд дар берун одамо.
Она барои успокоиться шаве хейтрако. Нанависен тика видео тигав да браш мудигана миша басам қазвизда кадмтона. Просто бушинен тамошо кунем пешравиора и всё. Тамошо кунем таму. Зизима нигоҳ кунем ирӯз мода чӣ омад посылка ай уфа. Омадагай ҷада 14 хемохем. Ай ҳама чизи алосифати чизи даркорие ки мебиёяд успед намекунем мебаранд шум на заказ. Хемо апай гулҷаҳонан. Чи духтаро чойо омадагианд, значит чой нали чи мо дорем кадо меда дар кураи марҳамат. Ва омадагиай атоми масла для волос. Ирам дорем нали чи клиент надоре масла для волос да. Ана из солнцезащитный стика махадам да хардам майра хомхо калоной как давал нишонто метам. И крем фрушиай. Ва апай гулҷаҳонай клиентои мо ам заказ кардагианд ҳоли мебиёя. Баъд паста. Ва наконец-то омадагиай инаи креми дасти ман. Я ман ба кабинети апам заказ карда будам. Так что дӯстои азиз нали чӣ дорем? Хемохем, чой, стикаи хидмай, крем, паста.